О, салом алейкум барои ҳаматон. Ассалому алейкум. Як бор дигар саломи мо ҳамин хеле 你好 намегем, ни бо чӣ хеле буд, 你好 намегем, hello намегем, hello people намегем, исусу намегем. Хулоса гап, салом алейкум ҳаматон. Да ноима Шерхана, шумо дар канали Шерхан қарор доред. Пешаи ҳама обзор кардан дар бораи инаи, дар бораи инаи, дар бораи инаи и Honor P20 Pro, инаи Note 8, инаиш Mi 9 Lite, Mi 9 Lite. Раҳмат ба ӯ видеои пешина, ки шумо нависонде комментариҳои нағз нағз. Оли насиб боша, ҳамун як комментатор насиб боша, соҳиби тӯҳфа меша. Имрӯз як розыгрыши нав мекунем. Ози розыгрыша ози дертарак мегӯм. Шумо тамошо кардан гири обзори мора, баъд ояндада, баъди якчанд дақиқа пас ман шуморо гап мезанам, чие дар розыгрыш и ва чӣ бояд кард. Короче, мегзарем ба обзор. Тайёрем? Окей. Короче, спонсори рубрикаи канали мо ҳамун бананое, ки Вич Спид гуфтан, реклама кардан ку, намуай. Ман як гап мегӯм, 5 секунд вақтона мегирад. Просто пеш ай як харидани як смартфон, пеш ягон кор кардан, пеш ай як файл як ҷура мегирад, рӯй мекунан ку, хедан рӯй мекунан, мега, ака, тез камера поделиться ки ганда опасный бад буда. Короче, дар ҳамин банан ВИЧ СПИД бромада. Э, бача, ба бовар, серьёзно, рӯиш ки дар ин опасный шдагеда. Яъне ту оз банана бихӯри, ҷош дар ВИЧ СПИД меши, баъд 5 сол мембри. О, и хеле ки меши, бовар ки ту нахонда будӣ ВИЧ СПИД чӣ мегзарад, дар мактаб нагуфта буданд та. Ин недавно инами посылка омада шид: Honor 20 Pro, баъд Note 8 и баъд Mi 9 Lite, Mi 9 Lite. Мо шумо данный момент ози дар бораи Honor гап мезанем: Honor 20 и Honor 20 Pro. Мутаассифона, дасти ман 20 нестай, но 20 Pro ҳастай. Honor 20 Pro и ҳами Honor братишкаи Huawei, яъне совместный компания. Ира барои флагманский набуд то и вақта, на иди якумин флагманский телефоншона бировардан, Honor 20 и Honor 20 Pro. Бояд мо фарқияти ҳами Honor 20 Pro-ра мо шумо бояд гап занем. Фарқиятш ҳамие, ки четырёхкратный зум дора, вай пешангиш надора. Баъд дизайн, размер, ҳамаш яхела. Инози характеристикаи сравнение, ина характеристикаи сравнениеро диде, мисол, сураташ чӣ хелай, объёмаш чӣ хелай, якчанд чизи дигар фарқ надошт, почти ки фарқ надорад. Дальше мегзарем, ози распаковкаш мекунем быстренько. Ин ҳами, бачаҳо, цветша нигоҳ кунем. Ози плёнкаша опа мекунем, опа мекунем. Дар таги плёнкаш уже плёнкаи заводской уже часпондагиай, отпечатка пальчикшам ай дасти рост. Вақте ки ҳуй карданда, просто чӣ мекунед, тамом. Honor о камерашам нағзи бад будай. Хулосаи гап, мара ку мардак бори бугум, мардак бори, ман шуморо неву ҳамин телефонро нафурида, неким истифода бурдани и ҳатман. Инҷа пасту баландкунакшай, дистанционный пультай, Xiaomi и так далее. Просто нархаш қиматай да. Барои чӣ? Барое ки оперативкаш ира 8 гигабайтай, внутренний память 256, коме ки SMM шкай, коме ки бозӣ мекуна, вай мекуна, бисёр чизи нағзай. Боз дурунша мебинем, дуруншда чӣ дора, чехол надошта. Она шавобара ма гуфтам, ки чехол бомонеамида, ки мардум бовартон кунам. Хе, чӯ намемоне? О, кабелам дошта. Хулосаи гап, fast charger батарейка дошта, вай мондиянша Honor. Короче, номи батарейкаша Huawei Super Charge мондагиай, 4,5 ватт ё 5 та 5 ватт заряд медода. Быстрый заряд дар муддати 30 дақиқа 50% мекуна метиҳатон. Экранаш Full HD буда. Плюс телефон размераш 6,2 дюймай, то есть диагонал назар ба гузашташа ягон хел фарқият намекунад. Дар Россия нархиш примерно 59 990 рублей буда, дар Тоҷикистон 4900 сомонда примерно. Памятошам ду намуд мешавад: 256, 64 гигабайт, ранги айфон кардагиам. Так, андроидш 8 якай. Ана Honor P20 Pro. Хулосаи гап, процессорш 970 Киринай Хайликшинай Хиликсон процессор ном дошта. Номошона хай хичо мемонам. Ма вообще-то вазифадор нестем пурра гап занам шумода, барои ки номаи дар хор нестем мо шумода. Рамаш 8 гигабайт, бо дора 6 гигабайт дора. 6 гигабайташ 128 гигабайт мешавад, то 64 нема, хатои техник кардам. Экранаш дар матрица OLED кор мекунад. OLED, Super AMOLED не, просто OLED, то есть бад нест, зурай. Батарейкаш 4000 ампер, батарейкаш 4000 ампер, мефаҳмед, 4000 ампер. Ман лично худам, ба фикри ман, ягон кас ҳамин характеристика маъқул шава, бигираша. А так ман совет наметунам шумо. Так, мегзарем ба Mi 9 Lite. Бисрин ки ҳозир распаковкаш мекунем, дар бораи и тема гап мезанем ку, мебинем ку и чӣ хела. Ана телефона нигоҳ кунед, 48 мегапикселов камера, всего лишь за 2700 сомон. Внутренний память 128 гигабайт, цвет Onyx Grey, оперативный память 6 гигабайт. Ну, достаточно для таджикистанцев, это очень достаточно. 4030 ампер внутренний, то есть батарейка, 18 вольт fast charge, это сделает ваш телефон за экран вообще охуенный, братан. Snapdragon 710. Так, внутри что имеем сейчас? Вот мегирем, сравнивать мекунем Mi 9 Lite қати Mi Vive. О, молодцы, вот чехол поставили. Офарин, аҳсан, аҳсан, Xiaomi. Як қарсак барои Xiaomi. Молодец, кандотон занед. Наушник, наушник чико надоре шумо? Чико наушник намемонед? Адин коробкотон чикоатон дар кор нест. Наушник монед, наушник мехоҳед, аде намехарем наушник котон. Майла, гап нест, увидимся сабусуде. Xiaomi. Так, ишавуй кардем. Так, Redmi Note 8 ҳозир мекунем. Ино, бародаро, баъд нагем ки ҳами Шерхан барои шумо хизмат накеста. Ина полный телефон, мелефонро марша задестем, ки шутобе ки шумо хушрӯ бибинед. Лекин мара инами дизайнаш бисёр маъқули бадай, барое ки лакированный. Нигоҳ кунед, цветш чӣ боша? Space Black, Space Black, ака, космический Black, да. Он 665 Snapdragon, этот 710, 4030, 4000, экран 6,3 и 6,39. Так, 48 мегапиксел камера и triple 48 мегапиксел камера. Передний 32 мегапиксел, иш ultra wide angle и macro lens. Передниша маълумот надодай. Задниш all camera, иш неста all cameras. Короче, чор камера дора, иҷада се камера дора. Гирёншон мекунем, дисплейша яркость шози ма аниқ мекунем, комиш я зурай. Ана иҷада бо датчик гирён мешава, ина инжектори гирёншавишам дорада компания, то есть Mi 9 Lite. А Note 8 иҷаш гирён намеша. Хулосайга, иконе ки нисбати ҳами телефонҳо фикри худтона доре, дар комментариё бинависе, кадомаш нағза, кадомаш ба фикри шумо зудтара, следующий видео дар бораи чӣ обзор ман бояд кунам, илтимос нависе, ман дар бораи ҳамон вай обзор мекунам. Хора бисёр колонкачаи нағза, шумо метавонед ки дар любой ҷойра истифода баред. Баре, масалан, бояд кунед Flip 5 мондианша уже номша. Хай, Flip 5 худто медонед ки ай корпоратсияи вай. Мегирем, ягон тоҷикӣ меонем. Диди, овша ту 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 ту. Гӯш кардам, бовар кунед, гиря омада. Бовар кунед, спикерҳои навтон гуфтум, дар бораи Honor гуфтум, дар бораи Xiaomi гап задум, тонана дар бораи быстренько мегзарем дар планшетҳои компания S-Idea. S-Idea чӣ дора? Озир озир мо рӯй мекунем, мебинем ки и чӣ хели компания, что за фигня, что хочет сделать, что не может и что он должен делать. 550 сомонда шумо метавонед ки полный дар гулакотон нахел планшет бигиред. Дар скорости 2G кор мекунад, то есть 2G, 3G ҳамаш, отпечатка пальцев дора, дута камера дора, лекин дим камераш маҳкам кардага, типа ду камера гай, вспышка дошта. Хулосаи гап, дружа чандта бозӣ дора. Бо дар дурунаш як халтаи дига подарка. Акашам мебарем, акашам тоже 10 дюймай. Тоже ничего, новинка. Мекунем, мебинем, ҳуй мекунем. Ан вақти сразу ҳуй кардем, баъди шабан Исроил дар мезанам. Ту аҷаб хушрӯи яку мебинем, шаво мегем, на самом деле ту аҷаб хушрӯи, ана аҷаб хушрӯ, ана ана технология хушрӯ, ошиқӣ ошиқӣ нест ози. Так, 64 гигабайт внутренней память, 4G, 4G. Хулоса гап, made in China, эмблемаи C-Idea. Короче, и компания китайский бренда, хай, ничего айда. Созайне пиштакаш сим-карта ва флеш-карта метавонӣ бимонӣ. Да фига бозӣ дора, бозиҳои ҳархела дора. Коме ки мисол мехоҳад дар бюджетный вариант бигирад чизи нормальный, нами чиз созай. Нархшам бупурсе, чанд сомай нархаш? Ҳамагӣ 799 сомон. Агар бо торговаться кунӣ, бо арзон мешавад. Хулосаи гап, намихи гап чапо буд, бачаҳако. Раҳмат, ки маро диде, тамошо карде, вақтона уделять карде. Ҳамин чиз мода бисёр муҳимай ва фикр мекунем, ки канали мода будрои подписаться кунӣ, комментариёту аёту назари. Розыгрыш рафта иста ив, баъд инаи ив и ҳарш розыгрыш рафта иста. Комментария ҳамаша бинем, ман ҳамаша мехоҳам, мебинам. Канали Мобишоп дан тоже подписаться кунед, дар инстаграма победителя съёмка мекунед, дар mobishop.tg мепартоем, бинем баъд ки соҳиби подарок мешавад. Баровай, let's go, сараш кунем. Айдоф, ман кӯшиш мекунам дар ҳар як видеом ягон подарка бомонги, чтобы ки шумо заинтересован шавед и бештар чизои контентҳои нағз тамошо кунед. Барои ҳаматонда бурдборӣ аввалаш, комёбӣ, баъд саломатӣ, баъд ҳама чиз дига, баъд чтобы ки дар кисаи ҳар яктатон миллион неу миллиард боша. Барори кораматонда раҳмат.